салому алейкум дӯстони азиз, имрӯзаги наворем боз як хонаи фурӯшӣ дар марказ ноҳияи ҷаводи балхӣ вилояти хатлон, яъне ки Колхозобод. 5 ошёна домон, хонамон 5 ошёна достони азиз, 59 квадрат. Дар марказ ноҳия қарор дорад достони азиз, бозори Баҳор наздик аст, чораҳа светофор. Ис бошад тарафи мактаби 1 раҳ мешавад. Дар маркази ноҳия достони азиз омадем достони азиз, дар қафо як падез дорад достони азиз, 5 ошёна кондитсионер дорад ку аму ду тиреза аям соҳиб хона. Боз медонем нишон медем. Ин айпадез медонем достони азиз. Лесинсоша тамошо кунед. Мақсад паҳм аст, бемалол буромада мегирем. Дӯстони азиз, ин ҳамо 5 ошина буромадем. Хулас хонаро барои шумо нишон медем. Видеоро то охирша тамошо кунед достони азиз. 59 квадрат, тамоми чиз чораш хати. Хулас даромадгоҳмон евромонтаж истодааст. Аз дасти ростмон хоҷатхона санузел мешавад. Ҳама шароитошад 100% дӯстони азиз. Медунем зиндаги кардан мегирем. Ҳалакун дӯстони азиз, ростакимон ис спални мешавад. Дарошо тамошо кунед дӯстони азиз. Спални. Ҳамин кресла, люстра, парда, телевизор чизе боша ҳамаш месад. Медунем зиндаги кардан мегирем. Кондитсионер ҳаст ятаи пара. ин пара бошад дӯстони азиз, якта балкона метавонем ки ягон мини детский хона кунем дӯстони азиз. Хулас иса резошави мекунем нишон медем. Масҷид, мактаб, садик ҳама ҷо наздик аст дӯстони азиз. Бозор наздик, бемалол худо хоҳад зиндаги кардан мегирем. Тамошо кунед, монтажш, ремонтош қоидави, ягон камбудӣ надорад. Параина детскиша мезгарем. Якта детскида тиреза дорад ва якта дар ипара тиреза дорад ва якта тарафи зала тиреза дорад. Се тиреза дорад. Ин дӯстони азиз, тавош ламинат кардагиай. Хоб, эсе мегардем. Дасти ростмон як зали калон аст. Тамошо кунед дӯстони азиз. Ҳама чиз чораш қати ҳам хел меистад. 59 квадрат. Тамошо кунед дӯстони азиз. Тавош ҳама хонош ламинат кардаги мондаги. Ҳанакун тарафи кухня мезгарем дӯстони азиз. Дарош ҳамаш як хел аст. Якта парада тиреза дорад. Ин пара ина кухня дӯстони азиз. Масъалаи об проблема нест. ҳама чиз чораш қати меистад. 59 квадрат дӯстони азиз. Нархаш бошад 510 000 сомонӣ иншоалло бо савдо мешавад. Масъалаи ҳуҷҷатош бошад, ягон камбудӣ надорад, сертификат ҳамаш қоидавӣ, ягон камбудӣ надорад. Бемалол худо хоҳад омада зиндаги кардан мегирем. Техпаспортшам 100% ҳаст. рақамҳо дар зери навор, бемалол занг зада муроҷиат кунед, иншоалло бо савдо мешавад. 510 000 сомонӣ, 59 квадрат дӯстони азиз.